салом алейкум бародарон. Агар шумо дар Москва ё ин ки Московский област қарор дошта бошед ва шумо барои кардани регистратсия, продлит кардан, медкнижка, справкаҳо ва тамоми намуди ҳуҷҷатҳо акай Алишер кӯмак мекунад. Ҳатто ба границаи Қазоқистон бурда мебиёрад. Инсони хуб ва хушмуомилаи. Рейсҳо ҳамарӯза. Занг зада аз номи Тоқи ТВ гап занед. Иншааллоҳ ки скидка мекунанд, кори шуморо ҳал мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экран. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. барномаи имрӯза оиди коронавирус. мақсад дар бораи вирус гап намезанем, чунки худи вируса шумо аллакай медонед ки чӣ хел вируса, чӣ хел одам ба ҳамин касалӣ гирифтор мешавад ва чӣ хел одам ҳамин вирус вафот мекунад. як хабар ба наздикӣ баромад, дар баъзе шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кардан, ҳатто нафароне ки байни мардум машҳуранд, ҳамин хабара дар инстаграмҳои худ дар историёшон монданд, гӯё ҳамин вирус ба Тоҷикистон ворид шуда бошанд. Не бародаро, ин хабар дурӯғ аст. Шукри худо дар Тоҷикистон ин хели вирус ба қайд гирифта шудагӣ нест ва иншааллоҳ ки ин вирус ба Тоҷикистон намебиёяд. баъзе нафарое буданд ки мақсад ай хитои через дигар давлат ба Тоҷикистон омаданд ва айни ҳол дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе, на танҳо шаҳри Душанбе, дар тамоми фурудгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мақсад бехатарӣ дар дараҷаи олия. ҳар як нафаре ки ба Тоҷикистон ворид мешавад таҳти назорат проверкашон мекунанд, аппаратҳо ҳастанд, штоби ҳамин касал ба Тоҷикистон набиёяд. мақсад ҳамин касал айни ҳол дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. бо яхе бадбахт мандарин бароварда, гӯё дар ин мандарин таблеткаҳои калон аст. ин як фикри кӯдакия пеш ҳамхали видеоро дар байни мардум карданд. мақсад як чизеро кун ки боли менӣ боваринок бошад. мақсад ӯ таблеткаро дар дарини мандарин чӣ ба мемонанд? вақте агар хоҳанд як касал ворид кунанд дар даруни мандарин, метавонанд просто ягон овқати добавид кунанд. ин қадар таблеткаро намемонанд. ягон гоҳ ухали мандарин ба таблетка намехӯрад ҷурат. хулас ҳамхали хабарҳое ки дурӯғанд, хоҳиш мекунем распространият накунед, дар ҳар хел овозаҳо бовар накунед, чунки бисёранд модарое ки мақсад фарзандошон дар Федератсияи Россия қарор доранд, ё ин ки дар хитои баъзеҳо ба кор, баъзеҳо донишҷӯанд. мақсад бисёранд нафарое ки модарошон дар Тоҷикистон ва баъди шунидани ҳамин хали хабарҳо хоҳем нахоҳем зиқ мешаванд. ва мо имрӯз хостем ба шумо гап занем ҳамон давлатҳоеро ки айни ҳол ҳамин вирус ба қайд гирифта шудагия ва чанд нафар ҳамин вирус вафот кардагия. 4 феврал бародаро ва дар официально ҳамин вирус айни ҳол дар Китай 20438 нафар ба ҳамин касалӣ гирифтор шудагия ва дар подозрени 23214 нафар аст. 632 нафар мақсад лечение шудагиянд, соз шудагиянд ва нафарое ки вафот кардагиянд аз ҳамин вируси коронавирус 427 нафар мебошад бародаро. ва шукри худо хали касалҳо айни ҳол дар ватани мо нест ва иншааллоҳ ки намешавад. бори дигар такрор кардем. дар Россия 2 нафар ба қайд гирифта шудагия, дар Франсия 6 нафар, дар Канада 4 нафар, дар США 11 нафар, дар Южная Корея ва Гонконг 15 нафар, дар Австралия ва Германия 12 нафар. ва бародаро мо чӣ хеле ки дар баъзе шабакаҳои иҷтимоӣ хондем, тақрибан 300 нафар донишҷӯё, коргаро ё ин ки сайёҳое ки ба Хитой рафта буданд, мақсад ба Тоҷикистон оварда шуданд ё ин ки омаданд, айни ҳол дар больницаи инфексионӣ қарор доранд. муддати 14-15 рӯз дар больница меистанд. ба чӣ хотир 14-15 рӯз? ба хотире ки инкубатсиони периоди ҳамин коронавирус 14 рӯз аст, яъне ки баъди 14-ум рӯз худша нишон метиҳад ки оё ма дар ҳамин организм ҳастам ё ин ки не. барои пешгирии ҳамин касал ҳамин нафарҳо айни ҳол дар больница қарор доранд. штоби ҳамин мабодо агар касал дар ягон нафар бошад, дар дигарон нагзарад ва иншааллоҳ ки ҳама сиҳат саломат мебароянд. ин ҳамаш ба хотири пешгирӣ аст ва ҳамин касал бисёртар ба нафарое таъсир мекунад ки аз 40 сола болоанд, яъне организмое ки слабия, кӯдакҳо, пиронсолон. нафарое ки аз 16-17 сола то 40 соланд, мақсад вероятности касал шуданашон кам аст ва агар касалам бошанд, мақсад 90% вероятност ҳаст ки сиҳат мешавад. ва баъзе шаҳрҳое буданд ки натонистанд омада ай хитой ба Тоҷикистон, хусусан ай Вухан ягон нафар ба Тоҷикистон оварда нашудагиянд, барои оне ки ҳамин вирус ай Вухан сар шуд ва шумораи зиёди касалиҳо дар Вухан қарор дорад. баъд як хабари дигар буд, мо ишам хондем, гӯё 2 тоҷик дар шаҳри Вухани Хитой ба айрӯи коронавирус мурда бошад. информация 100% хато аст, барои ин ки ягон тоҷик
шикри худо касал нашидай, иншаалло ки намешавад, боз такрор мекунем ва барои боварии шумо бародаро ба як нафаре занг мезанем, бародармон Комрон ки айни ҳол дар шаҳри Вухан қарор дорад, дар донишгоҳи шаҳри Вухан таҳсил кардестай. Ҳамин хабара ай худаш мепурсем барои мақсад ҳамин тоҷико дар ҳамҷа касал шуданд ё ин ки не. این інформація را 100% وای میتونه که دما خوشتر فهمونه ها زنگ میزنیم بردار ای خودش میفهمه. برای یاردم کانال ما سیلکای زیر ویدیو بوده دا میدونیم رجیستراسیون میکنیم بونوس تا 1400 روبل. این برای ما را پیشروی میشه و از شما دستگیری. زنده باشین.